11 намудуш дар сураи Нос Фалақ нозил шудагия. сураи Қул аъузу бирабби нос зарарои даруна буда, сураи Қул аъузу бираббил фалақ зарарои беруна буда. касе ҳамин зарарҳоро шиноса ҳеҷ маҳал зарар намебинад. мо имрӯз зарарро мефаҳмему, зарарро намедонем чи аст. ҳазрати имом шофиӣ раҳматуллоҳ алайҳ гуфтагӣ буданд ки агар ҳамин қуръон ҳамаш нозил намешуд, ҳамин сураи вал аср нозил мешуд, барои мусулмонон бас буд. ҳамин зараре ки дар сураи вал аср омадагиай, номи ира худованд хисрон мегӯяд. иннал инсона лафи хиср. одамо мегӯяд дар зараранд. кадом одамо? киян ӯ одамо?